Яке аз донишмандони бузург навиштааст, ки муҳаббат нерӯ аст, на офарида мешавад ва на нобуд мешавад. Ин танҳо аст ва ҳамеша хоҳад буд. Маънои ҳаёт ва раҳнамоӣ ба некуаҳволиро медиҳад. Муҳаббат ҳеҷ гоҳ намемирад. Ин навиштаро мо ҳамеша дар зиндагии шахсоне эҳсос менамоем, ки дар воқеъ сарсупурдаи кори хеш ҳастанд. Қаҳрамони навбатии барномаи Пайроҳа мардест, ки пайваста меомӯзад ва дониши худро барои шогирдон дариғ намедорад. Шодмони Дарвозӣ зодаи деҳаи Қалъаи Хуми ноҳияи Қалъаи Хум, имрӯза ноҳияи Дарвоз мебошад. Ӯ дар ин диёри зебо солҳои паси ҷанги бузурги ватанӣ ба дунё омадааст. Солҳои наврасии ӯ замоне буд, ки ҳама аҳли ҷомеа баҳри бозсозии ҷомеаи нав камар мебастанд. 14 апрели соли 1949 дар ноҳияи Қалъаи Хум, ки он давра номи ноҳия Қалъаи Хум буд, дар оилаи хизматчӣ ба дунё омадам ва аз овони кӯдакӣ дар оилаи мо 7 нафар фарзанд буданд. Ман дуюмин фарзанди волидон будам, ҳастам. Деҳаи мо, ки он қадар калон нест, мо кӯдакони деҳа дар ба бисёр бозиҳои шавқовари тоқизанак, кулух баҷокунак, шудбур ва ҳоказо бозиҳои кӯдакона машғул мешудем ва то давраи ба ҳамин синни мактабӣ расидан ба ҳамин бозиҳо машғул будем. Деҳаи Қалъаи Хум яке аз деҳаҳои овозадор дар Дарвоз буда, бо табиати зебо ва мардони ҳунараш мақом баровардааст. Шодмон дар оилаи хизматчӣ ба дунё омадааст. Падараш, иштирокчии ҷанги бузурги ватанӣ, пас аз бозгашт ба омӯзгорӣ машғул шудаву ҳамеша дар корҳои ҷамъиятӣ пешсаф будааст. Мардуми Қалъаи Хум бештар ба чорводорӣ ва зироаткорӣ машғул ҳастанд. Дар онҷо соҳаҳои гуногуни ман саноатӣ вуҷуд надоштанд ва бештар ба ҳамин кишти заминҳо барои сабзавоту ғаллаву ҳамин корҳо машғул буданду ба соҳаи чорводорӣ бештар машғул буданд. Дар давраи мактабхонӣ мо ба дарави гандум мерафтем. Як дар аз деҳа болотар як қишлоқ бо номи Дашти Луҷ ҳаст. Дар он ҷо заминҳои ниҳоят зиёд, чандин гектарҳо, гектар ба чи гандум кишт мекарданд. Мо хонандагон ба он ҷо рафта дар ҷамъоварии ҳамун ҳосили ғалла ғалладона дарав мекардем ва баъд аз он ки соҳаи чорводорӣ, ки дар ҳар як хонадон, дар ҳар як хоҷагӣ ё хонадон мана чорво доштан, барои ҷамъоварии алафҳо ба саҳро баромада ба ҷамъоварӣ машғул мешудем ва гирифта меовардем ба хонаро. Падарам хизматчӣ буданд ва пеш аз мана соли 1941 дар давраи ҷанги бузурги ватанӣ ба ҷанг сафарбар карда шуданд. Иштирокчии ҷанги бузурги ватанӣ буданд, Сайфуллоев Дарвозӣ, ва дар ҳамон давоми ҷанг аз як дасташ вай бенасиб шудагӣ буд. Баъд аз ҷанг гашта омадан ба омӯзгорӣ муаллим кор кардан, баъд аз ин боз дар соҳаи банк кор кардан, комитети иҷроияи ноҳияи Қалъаи Хумба хизмат кардан. Шодравон падараш акаи Дарвозиам ҳунарманд буданд, овози баланди диапазони калон доштанд, иштирокчии ҷанги бузурги ватанӣ буданд ва бисёр шахси шуху суҳбаторо буданд. Дониши аввалияро Шодмон дар мактаби рақами 1 ноҳияи Дарвоз гирифтааст. Фазои солими тарбия Одоби ҳамидаи мардони кӯҳансол ва пеш аз ҳама обрӯй ва донишмандии муаллимони мактабро наметавонад фаромӯш намояд. Мактаб мактаби рақами як, яке аз мактабҳои калонтарини ноҳияи Қалъаи Хум буд ва дар он ба ҳама маълум аст, ки дар мактабҳое ки махсусан мактабҳои рақами як, ки шумораи хонандагон ва дар маркази ноҳия буд, амал мекард, муаллимони бо пуртаҷриба даъват карда ва шӯъбаи маорифи ноҳия муаллимони пуртаҷрибаи ҳамун донишгоҳҳоро хатм карда ва ба кор май мекарданд. Махсусан ман дар давраи талабагӣ бисёр омӯзгор аз бисёр омӯзгорон миннатдории худамро баён мекунам. Махсусан ба ҳамон дар вақте ки мо дар мактаб мехондем, директори мактаб олими кабир Олим Кабиров буданд. Шодмон баъди хатми мактаби миёна дуои падарро мегирад ва роҳ мегирад ҷониби Душанбе шаҳр ва ин ҷо ҳуҷҷатҳои худро ба донишкадаи педагогӣ ба номи Шевченко месупорад ва дар бахши табиатшиносиву география дохил мешавад. Вақте ки мо ба донишгоҳи педагогии шаҳри Душанбе, ки дар маҳаллаи 8 март буд, фақат мана ҳамун он қадар рости гап мо шаҳра кӯчаҳои шаҳрро дидагӣ бисёр набудем. Фақат вақте ки омадем ба мактаб, ба институт дохил шудем, ҳамунҷа мо ба студентоне ки аз Бадахшон, аз Кӯҳистон меомаданд, ҳатман хобгоҳ таъмин мекарданд ва рости гап як қариб як сол ба мо ҳамин дигар кӯчаҳои шаҳри Душанберо он қадар намедонистем. Фақат ҳамунҷа ҳамун чӣ баъд ҳамин тарафи 9 километр, 7 километр мерафтем ва ҳамун троллейбусҳо ва дигар. Ҳозир ки биёй агар Душанберо бинӣ, тамоман ҳамин он давра ба назари ман фақат як ноҳия менамуд, чунки он қадар вай набуд. Ҳозир бинед, дар ҳар як кӯча, дар ҳар як маҳалла ҳамин иморатҳои чанд баландошёнаи зебои қад оростанд, ки ҳамин гумон мекунӣ, ки дар шаҳрҳои ҳамин калонтарини дунё мана ҳамин Душанбе қариб монанд шудагӣ аст. Шодмон ҳини донишҷӯӣ кӯшиш кардааст, то ба ҳар як дарси устодон бо муҳаббат ширкат намояд ва ба суханҳои устодон хуб диққат намуда бошад. Ин буд, ки солҳои донишҷӯиро бо муваффақият хатм намуда, бо диплом ба деҳа бармегардад ва дар мактаби деҳаашон ба кор медарояд. Дар он давра шодравон, ёдашон ба хайр, ректори институт Қандил Шарипович буданд, Ҷураев, мана омӯзгорони номзадҳои илм Фарҳиддин Шарипович аз фанни политэкономия дарс мегуфтанд, аз фанни биология Ахмедов, вай худаш эронӣ буд, ба мо дарси вай медод. Дарвинизм мехондем, география иқтисодӣ, географияи табиӣ. Масалан, ман бисёр миннатдори худро ба омӯзгорон шодравон мана Худои Назар муаллим пуртаҷриба буд, ки аз фанни географияи табиӣ дарс мегуфтанд. Мана аз географияи иқтисодӣ муаллим Раҳматшоҳ Диловаров ва худи мана ректори ҳамун давра институт Қандил Шарипович Ҷураев ба мо аз фанни географияи иқтисодӣ дарс мегуфтанд ва мо аз онҳо мана таълим тарбия мегирифтем. Бисёр миннатдории худро баён мекунам. Нақши ҳар як ҳунарманд ё муаллим, омӯзгор касе набошад дар тарбияи Насли наврас калон мешавад ва то он ҷое ман медонам, дар бораи Шодмони Дарвозӣ, чунки падари ӯ Дарвозӣ ном дошт ва бо ҳамин тахаллусу бо ҳамин ном Шодмон дар минтақаи Дарвоз аз лиҳози омӯзгорӣ, аз лиҳози сарояндагиам ном баровардаанд ино. Кор дар зодгоҳи худ, ки муҳаббати зиндагиро он ҷо дарёфтаасту ба камол расидааст, барояш қимат буд. Ӯ пайваста кӯшиш мекард, то сазовори номи омӯзгор бошад. Ҳамеша ҷустуҷӯ менамуд ва ба дарсҳо бо омодагии хоса меомад. Имрӯз даҳҳо шогирдони ӯ дар бузургтарин донишгоҳҳои кишвар ба омӯзиш машғул ҳастанду даҳҳои дигар ҳамчун мутахассисони ҷавон фаъолият мекунанд. Шодмони Дарвозӣ беш аз 40 сол дар мактаб барои шогирдон аз фанҳои гуногун дарс гуфтааст. Гоҳо аз табиати зебои диёр қисса намудаву гоҳе ин муҳаббатномаро тариқи оҳангу сурудҳо ба наврасон расонидааст. Хай, баъзе муаллимон намерасиданд аз дигар фанҳо. Масалан, мегирам, ман ки ба шуғли ҳамин овозхонӣ, сароидани сурудҳо ҳавас доштам ва каму беш мефаҳмидам, аз синфи чор то панҷи шаша бо дарсҳои суруд медоданд. Дарсҳои, мисол гирем, омӯзгороне ки намерасиданд, мо қобилияти ҳамон омӯзгорро маъмурияти мактаб медонисту баъд ба ҳамон то омадани ҳамон муаллимҳо мо дарсҳоро медодем. Муҳаббати санъат дар дили Шодмон ҳанӯз замони хурдӣ шӯъла мезад, вақте ки сурудҳои мондагорро тариқи радио аз Акашариф Ҷураёв, Абдулло Назрӣ, Одина Ҳошим ва дигарон мешунид. Ҳамин гунае мешавад, ки ҳини омӯзгорӣ шогирдонро барои маҳфилҳо омода намудан лозим меояд ва Шодмон ҳамроҳи шогирдони хеш ба ин чорабиниҳо сафар мекунаду он ҷо ҳунарнамоӣ менамояд. Ҳамин гуна ӯ роҳ меёбад ба маҳфилҳои шӯъбаи фарҳанги ноҳия ва вобаста ба имконият сурудҳои устодонро бозхонӣ менамояд. Вақто ки дар мактаби рақами як ба номи Олими Кабир ман омӯзгор кор мекардам, аъзои фаъоли кружоки худфаъолиятии мактаб будам ва дар он давра байни мактабҳо доимо озмунҳо мегузаштанд, мусобиқаҳо ташкил мекарданд. Ман аъзои фаъоли ҳамон мактаб будам ва рафта рафта оқибат ҳамин шуғли овозхонӣ дар дили ман вай шуд, пайдо шуд ва дар давраи ба мактаби рақами яки ноҳияи Қалъаи Хум ба кор даромадан, манро роҳбари кружоки худфаъолиятӣ ҳамон мактаб таъин карданд ва ман дар тайёр намудани ман ҳамон озмунҳо ва барномаҳои консертӣ ман мана кор мебурдам бо хонандагон. Ҳамин оилаи акаи Дарвозӣ фарзандош, фарзанди калонишон Усмон Дарвозӣ ном дошт. Усмони Дарвозиам ҳунарманд вай, гарчанде ки факултаи иқтисодиро тамом карда бошад, бухгалтер, як умр бухгалтер кор мекард, вале бисёр завқи хонандагӣ дошт ва ҳамин суруду оҳангҳои минтақаи ҳамун Қаротегини Дарвоза, хусусан Акашариф Жураеву Абдулло Назриро дӯст медоштанд ва замзама мекарданд, мехонданд. Ва додари он кас Шодмони Дарвозиам хатмкунандаи Донишгоҳи омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ ҳастанд ва солҳои сол дар мактаб ба тарбияи насли наврас машғул буданд ва аз фанни география дарс медоданд ва аз устодони бисёр забардасти донишгоҳ сабақ гирифтанд ва муаллими хеле пешқадами ноҳия ҳам ҳисоб биёбад ва ҳоло дар нафақа ҳаст. Дар баробари омӯзгорӣ инчунин санъати овозхонию овози Диапазони баланди сарояндагӣ дорад ва завқи бисёр калон дорад оиди хондани сурудҳои Акашариф Ҷураев махсусан ва баъдан аз устод Абдулло Назриам он кас дар эҷодиёташон истифода мебарад. Дар ҳамин сину соле ки он кас ҳозир ҳастанд, аз мо вай 2 сол, 3 сол калон аст, вале ҳамун ҳаракату ҳамин завқушу баъд шавқу ҳавасаш нисбати санъат бисёр баланд аст. Соли 2007 ӯ ба Душанбе шаҳр меояд ва ба ансамбли фолклорӣ этнографии «Ганҷина» ба кор медарояд. Кор бо устодони санъат барояш имкон медиҳад, то орзуҳои дилашро амалӣ намояд. Вақте ки ба Душанбе омадам, маро Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон даъват карданд, ки шумо бояд дар Филармонияи давлатӣ ба номи Акашариф Ҷураев ба ансамбли «Ганҷина» мана ба кор қабул карданд ва ман дар он ҷо қариб 5 сол кор кардам. Мо ҳамроҳи Шодмони Дарвозӣ тӯли 5 сол якҷо кор кардем дар Филармонияи давлати Тоҷикистон, дар ансамбли фолклори этнографии «Ганҷина». Шодмони Дарвозӣ бисёр як инсони меҳрубон буданд, инсони хоксор буданд. Мо ҳам ҳамкор будем, ҳам бародари наздик будем. Бовар кунед, аз шогирдое ки Акашариф Ҷураев ба воя расонан тарбия карданд, аз ҳама шогирде ки ҳамин бисёртар монанд ба ҳамун сабки Акашариф Ҷураев, ин Шодмони Дарвозӣ мехонд. Бовар кунед, суруди машҳуре ки бо номи «Қалабандӣ», ягон кас ба монанди Шодмон хонда наметонист. Хайр, Акашариф Ҷураев ба сатҳи олӣ хонданд, баъди устод Шодмони Дарвозӣ мехонд. Ва тӯле ки 5 сол мо якҷора кор кардем ва фаъолият намудем, мо чандин барномаҳо кардем. Вақто ки соли 1963 устод Акашариф Ҷураев ба Қалъаи Хум мебиёяд, ман дар ҳамон давра синфи ҳафт будам, синфи ҳафт будам ва ҳаваси сурудхонӣ дар дилам буд. Ман аз дарси муаллимо беиҷозат напурсидам, гирехтам, рафтам ҳамун ба пешвози устод Акашариф Ҷураев. Дар ҳамунҷа тамоми мардум ҷамъ шудагӣ буд. Вай консерт ҳамунҷа ташкил кард. Ман ҳамунҷа шунидам, аз пеш устод Акашарифа дидам ва овозхонии онро бисёр ба ман маъқул шуд ва ман дар ҳамин жанр мана ҳозир ҳамин ҳамчун дар пайравии устод Акашариф Ҷураев ва Абдулло Назириев мана ҳамин сурудҳоро ман мехонам. Имрӯз ки соқи чаман наргиси маст аст, имрӯз ки соқи чаман наргиси маст аст, булбул шуда гӯяндаву гул доира даст аст, булбул шуда гӯяндаву гул доира даст аст, бар хор шакар бандад ин турфаки шабҳо, бар хор шакар бандад ин турфаки шабҳо, хун бармеҷаям аз шакари лали ту бастад, хун бармеҷаям аз шакари лали ту бастад. Шодмони Дарвозӣ, ки худ фарзанди кӯҳистон ҳастанд, ҳамон сабку усуле ки дар мардуми кӯҳистон аст, дар ҳамин Шодмони Дарвозӣ дида мешуд. Аз ҷумла ҳамон сабке ки устод Акашариф Ҷураев мехонданд, ин дар Шодмони Дарвозӣ буд. Ва суруди «Қалабандия» бисёр ба ҳамон сатҳи олӣ Шодмони Дарвозӣ месароиданд ва якчанд сурудае ки мардуми Дарвоз аз ҳамон қадимулайём месароид, Шодмони Дарвозӣ омада дар ҳамин ансамбли «Ганҷина» аз нав зинда карда, аз нав барои мардум пешкаш карданд. Дӯст медорам туро, омад ҷон фидоят, эй ватанам, дӯст медорам туро. Ӯ ҳангоми кор дар Филармонияи давлатӣ бо аҳли санъат ба гӯшаву канори Тоҷикистон сафар намудаву ҳунарнамоӣ намудааст. То ба имрӯз беш аз 30 сурудро дар хазинаи телевизион ва радио сабт кардааст. Муҳаббат ба санъат, интихоби матнҳои воло ва оҳангҳои мондагор, ки аз ҷониби Шодмон бозхонӣ шуданд, сабаб гардида, то ӯ миёни аҳли ҳамкорон ва шунавандагон соҳиби эҳтиром гардад. Бурҷи онро пай задаам, нест такрорат ба дунё дил адоят, эй ватанам, нест. Омад ба дунё дил адоят ватан. Шодмони Дарвозӣ хусусан дар давраи истиқлолияти давлатӣ дар ҳама чорабиниҳои ҷашнии минтақа Дарвоз ва ноҳияҳои тобеи республика, дар вилояти Хатлон, то ҳатто дар шоми дӯстие, ки байни Ҷумҳурии Ӯзбекистон ва Тоҷикистон як барномаи хеле зебо шуда гузашт, якҷоя дар ҳамун чорабинӣ мо баромад кардем ва ҳамин «Ёргулсуман», оҳанги устод ака Шарифро ва оҳанги Абдулло Назирро якҷоя хондем, ки яке аз ҳамин номераҳои беҳтарини ҳамун чорабинӣ ҳамин ва ин асаре, ки мо иҷро кардем, баромад. Мо ҳар вақт Шодмони Дарвозӣ мегем, ака Шариф Ҷураев ба ёдмон мезанад. Вай ами чанд сол қати мо кор кард. Бисёр марди ҳалим, марди латиф, марди чақчақӣ, хурсанди, ҳами вай табиати вай дорад, кушода дорад, табиати ҳами зинда дорад да. Кадом вақте бинӣ, ханда дар лабшай. Мо 2 сол, 2 сол, 3 сол қати мо кор кард. Шабу рӯз қариби якҷоӣ будем. Ҳар вақт меомадан, як чизи нав, як чизи нав, як кори нав, як гапи нав, як пешниҳоди нав доштанд. Хеле марди хуб буданд да Шодмон. Ана имрӯзҳо хай касо дар ноҳияи Дарвоз кор карда иста буданд, пенсия биромаданд. Санъаткор ҳеҷ вақт нафақа надорад, нафақахӯрам шида наметавонад коргари фарҳанг, барое ки доим дар такопӯай, доим дар кӯшишай, доим дар кофтуковай. Ҳами хел мардае буд. Дар ҳар ҷамъомадое ки мешавад дар Дарвоз, як дафъа дидемш, қатиш хеле чақчақ кардем, гуфт, ки ҳар нафақаам биромадам, рӯзам наметиҳанд, шабам, рӯзам, кадом вақте ки бошад, даъват мекунанд, мерам, барои мардум хизмат мекунам. Аку ай вақташ омадааст, ҳамо хел хизматгор ҳаст, ҳамо хел мард. Овозхоне, ки шуғли ҳамин жанри халқиро агар дар дил орзу дошта бошаду чӣ кунад, пурсад, ман аз вай тарзи хондани суруд, тарзи интихоби матни суруд, оҳанг, ҳамаш ба ёрдам мекунам, шогирдо вай мекунам. Лекин аз сабаби оне, ки ман ихтисос, яъне ихтисоси ман ки омӯз вай чӣ ки нест, санъатӣ ки нест, хай акун муаллим шуда кор кор иҷозат наметиҳанд, кор намекунӣ. Барои ҳамин дар тарзи тайёр кардани оҳангу суруд хондан, тарзи ҳамун ба таври халқӣ хондан, ман ба ҳамун ҳунарманд ёрдами худро дареғ намедорам. Ҳамчун ҳунарманд бисёрам эътироф мекунем. Бисёр овози ғулғулаандози худша дорад. Як аз устодон ака Шариф Ҷураев, Абдулло Назириев, бисёр шеъру эҷодиёти фарҳанги онро ба суруд расонда метавонист. Кадом як оҳангере, ки мо бо ҳамроҳӣ кор мекардем, албатта, аз зудаи оҳанг ба пуррагӣ мебаромад. Барои мо ифтихор аст, ки чунин санъаткор бо ҳамроҳи мо кор кардааст. Имрӯз ӯ дар бахши фарҳанги ноҳияи Дарвоз фаъолият мекунад, пайваста ба ҷавонон кӯмак мекунад, барояшон дарси зиндагӣ медиҳад ва одаму одамгариро такмил менамояд. Ӯ мегӯяд, ки ҳар он чизе дар ин зиндагӣ насиби мо нашуд, имрӯз насиби ҷавонон мешавад ва онҳо давондиҳандаи зиндагии моянд. Ҳузури мақдамат дар зиндагӣ бурҳони ман. Мурда будаям, зиндаям кардӣ, биё, эй ҷони ман. Мурда будаям, зиндаям кардӣ, биё, эй ҷони ман. Э бари побӯси. سر میکشید داشت با خود نسخه از حسرتی میشگانی من داشت با خود نسخه از حسرتی میشگانی من داشت با خود نسخه از حسرتی میشگانی من هر کجا می دوم آوازی به گوشی نازکش با تپیش سر میکشی آنجا دلی نالانی من با تپیش سر میکشی آنجا دلی نالانی من انتظاری داشتم در گوشه ویرانه ای یوسفیستان کرد وصلش یوسفیستان کرد وصلش کلبه احسانی من یوسفیستان کرد وصلش کلبه احسانی من به دل سوزی دلو دست ته شرمنده به دل سوزی دلو دست ته شرمنده اجوز دعا دیگر چی آید از من و سامانی من به دل سوزی دلو دستی تهی شرمنده‌ام اجوز دعا دیگر چی آید جز دعا دیگر چی آید از من و سامانی من جز دعا دیگر چی آید از من و سامانی من جز دعا دیگر چی آید از من و سامانی من